амирҷон сафаров, футболбозе ки дар дастаи хуҷанд худи ҳамин мавсим пайдо гардид, гузариш кард аз бошгоҳи куктош ва акнун имрӯз ӯ дар ҳайати асосӣ. хатти ним муҳофиза бахтиёр чориев, рақами 8, рақами 70 абдулмумин забиров имконият барои бозигарони хуҷанд ва 1-0. дар дақиқаи 4 бениҳоят ба таври осон Дилшод Бозоров тавонист ки ба дарвозаи Локомотив Помир голи аввалини ин бозиро партофти олӣ Бахтиёр Чориев ба тӯб расида наметавонад ва Шорух Қирғизбоев пас аз оне ки аз мавқеи худ баромад баҳри бартараф кардани ин вазъият ӯ низ натавонист ки ба таври дуруст тӯбро дур созад. Шаҳром Сулаймонов танҳо аст акнун ва дӯстони азиз 6 нафар бозигарони кабудпӯш дар деворчаи муҳофизавӣ ҷой гирифтаанд. мутаваҷҷеҳ мешавем. Сулаймонов зарбаю ва бодан аз тири дарвоза тӯбро равон мекунад. коркарди олӣ буд, аммо вақт ба анҷом расидааст. бо ҳисоби 0-1 дӯстони азиз даставо ба танаффус мебароянд ягона голи қисми аввалро шумораи 10. 15 дақиқа истироҳат хоҳем кард, пас аз он бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ. дӯстони азиз, гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ идома медиҳем. даври 8-уми лигаи олии мамлакат аст ки дар яке аз бозиҳо Локомотив Помир бо Хуҷанд андари майдони рақобат шуданд. қисми аввали бозии дастаҳо бо ҳисоби 0-1 ба анҷом расид. дар дақиқаи 3-уми майдондорӣ Дилшод Бозоров вазифаи дигар дорад дар ин вазъият, яъне ки ӯ ба худ 2-3 муҳофизатгарро ҷамъ мекунад. ҳолати нобозӣ нест. Чақалов аз болои сари Қирғизбоев ва гол! гол дӯстони азиз, голи хело ҳам зеборо ба самар мерасонанд бозигарони Хуҷанд ва ин голи дастаи меҳмон низ ба голи якум бисёр шабоҳат мекунад ва ин голро ба самар расонид. ба фикрам ки Бахтиёр Чориев, Фирдавс Чақалов ба мисоли ҳамлаварони беҳамто ва дорои техникаи волотарин, ҳар ду ин бозиҳо низ фарду дар як вақт оғоз меёбанд. соати расову 17:30 ва албатта шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол он бозиҳоро ба таври мустақим манзури мухлисон мегардонад. дӯстони азиз, бо ҳисоби 0-2